ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса чӣ хелен, созен хубен, саломатиётон хубай, вақтотон хушай. имрӯз 22 апрели 2023 1000 рубл баробар ба 133 сомону 50 дирҳам. хидован рубл боло шава, бардурои ғаримон хирсан шава. бардурои азиз гӯш кунед ки дар имрӯза омада чӣ рӯй кардагам ва чира гап мезанем. мошини Toyota Belta ҳастай, аппарати фурӯшӣ барои газоблок барорӣ ҳастай. як камонда шаид шаме квартира дар кораи то чанд ма дар кораи дар ҳам видео гап мезанам. хонаҳои заминӣ арзонак сар мешавад. шаҳри Кӯлоб хона ҳастай дар ноҳияи Фархор, хона ҳастай дар ноҳияи Рӯдакӣ. квартираҳои арзонак ҳастай дар ноҳияи Вахш, квартира ҳастай дар шаҳри Ваҳдат ва квартираи арзони дигар ҳастай дар шаҳри Душанбе. қизиқи видео ҳамия ки як хонаи заминии 55000 сомонӣ. бадруи ғарибам шумо метавонед ки як хонаи заминиро 411000 рублда бихарен ва дигар чизои арзон ҳамроҳӣ кардагам. видео имрӯзаро ба қизиқ то охиша тамошо кунем. боварӣ дорам ки нархи навои хонаҳо шумода маъқул мешава. агар ягон кас реклама дошта бошад замин, хона, квартира, метавонед ки дар ҳамин рақамҳои десен, дар ҳамин рақамҳо роӣ кунед. ман барои харидоро рекламаи зурш мекунам. ана бардурои азиз, вақтотон хуш боша. як дона лайкира биҷиқен. касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунен. меҳрим аку суста. дӯстони азиз, пешаи навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам. грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд. ай пеши бозори Садовод, Люблино, ҳамин территория да бардуро бор ҷамъ мешава. бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора ай Дистон мегиранд. нархш бо маслиҳат ай бардуро ай рӯи кило зависид мекунад. шумо бардуро фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. компания акай Бахтиёр ва Баҳром ай бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номерои телефонош аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. дӯстони азиз, якам ҳами акара гӯш кунед, ба хонаҳои заминира гап мезанем. ассалому алайкум бародарон. Тинькофф банкро барои шумо тавсия медиҳам. карта ба тамоми шаҳрҳои Россия доставка дорад, то пеши хонаи шумо бепул бурда мерасонад. вақту соати онро шумо муайян мекунед. вақти картаро мегиред, дар даруни карта 350 рубл пул дорад. сим-картаи безлимитни интернет Тинькофф Мобайл ба шумо дода мешавад ва дар дохили Россия ба дигар банкҳо то 500 000 рубл без комиссия перевод. шумо метавонед ки дар ин номерҳои рӯи экран буда дар WhatsApp нависед ва заказ кунед инро. дӯстони азиз, мегзарем ба дуюм эълони имрӯза. бо диққат гӯш кунед. дӯстони азиз, аппарати фурӯшӣ барои газоблокбарорӣ 7 карита дора. мега як кариташ 22 дона мебара. паҳмиш бардурои азиз 20 дарозӣ 60, баландиш 30 сантиметрай, бочка 1.5 тонаҳа дора. мишалка доштай барои раствора шӯридан. ана кариташ бардурои азиз қим, семен, порошок мебурдай. ҳам хеле истифода мебаранд. бардурои азиз, кариташда семен, порошок, қим истифода мебаранд. адрес бардуро ноҳияи Данғарада қарор дора. нархи ҳами мисол аппарати фурӯшӣ бардурои азиз 50000 сомон мега. срочни пулуш дар корай. аппарати чӣ хеле гуфтам, газоблокбарорӣ. номерои телефонош аст, занг зада маслиҳат кунед. бардурои азизам, апашкаҳо бисёр чизҳои фурӯшӣ доранд, лекин намедонем ки чӣ хел рекламаш кунам. ина бардурои азиз номерои WhatsApp-и ман. чизе ки барои реклама дорен, замин, хона, квартира, мошин, чизе ки барои фурӯш боша, метавонед ки дар номерои WhatsApp ма бинависед. ман барои харидоро рекламаи зурш мекунам. бардурои азизам, анами эълона бо диққат гӯш кунед ки хеле компания бовар ки камайда. бардурои азиз, компания акай Бозоралӣ ва компания акай Назара шумода тавсия метем. барои гузаштани сарҳад шуморо ай Москва ва Московский област ай пеши хонатон гирифта ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соқ саломат бурда меоранд. мошиношона мошинои дидесем. бардурои азиз, мошинои замонавӣ, мошинои киногиай ва бардурои азиз, хеле компанияҳо камане ки компанияи беҳтарине. хулоса хай бардурои азиз, бо занг мезанен, маслиҳат мекунен. нархша гуфта ки 7500 рубл бугӯ. агар занг бизанӣ бугӯ ки номероро ай канали Саудутиҷӣ гирифтам, ваҳ бача бовар ки скидкаи калон мекунане ки ина номерои телефонош. занг бизанед бардурои азиз, ана сарҳади Қазоқистон бирен.
дӯстони азиз, бародарои муҳтарам, ана апашкои ғарибам навора давом метем. Бо диққат гӯш кунен. Я када ай шаҳри Душанбе квартира дар Корай, ай Профсоюз, Моҳинав ва Маяковский. Ана ми территория да бародарои азиз ҳам як ҳамонда квартира дар Корай. Ремонташ коробка боша, дом новостройка боша мегӯяд то 1 миллион 500 000 рубла ё 1 миллион 600 000 рубла мехара. гӯш кардем бародарои азиз, 1 миллион 500 000 рубл ё 1 миллион 600 000 рублда квартира мехара, сумаш тайёрай. Касе ки дошта бошен ҳам якада срочни занг бизанед. ана бародарои азиз, касе ки сабр карда тамошо кардем, бовар ка бурд кардем да. хонаҳои арзона гӯш кунем. хонаи десем бародарои азиз қарор дорад дар тарафи Сангпари шаҳри Кӯлоб. 6 сотиқ заминаи 3 дар хона кардагӣ, 1 подвал, 1 кухни, 1 баня доштай. Ремонти хона чӣ хеле десен коробкай. Овсвет надора, не ки овсветча биёрӣ мешава. ҳамсоё овсвет доранд. ҳуҷҷатош қарор дорад тамом. Касе бихараша документ мекне метемаш мега. бародарои азиз, чӣ хеле гуфтам 6 сотиқ замин 3 дар хона дора. Бо рӯ парои ҳамин хонада 6 сотиқи дига участка дора. обши бародарои азиз 12 сотиқ замин мешава. соҳибхонада срочни пул дар Корай, айми сабаб арзонаш кадай. нархи хона бародарои азиз 140 000 сомон. касе харидор бошен бо арзон мешава. ана бародарои азизам, ана як чи дига даёдум зад. бисёр вақт дар ҳамин канал ман мошина хона аралаш мемонам. баъд бисёри бародаро гуфтанд ки дар ҳамин канали Сауду Теҷи фақат хонаҳои фурӯшӣ бимон. барои ҳам бародарои азиз, ман як канали дига ана як бародар гирифтам. дар ӯ канал фақат мошинҳои фурӯшӣ отдельно мепартом ва дар ин канал бародарои азиз хонаҳои фурӯшӣ бисёр мешава. касера мефора ки мисол фақат мошинҳои фурӯшӣ тамошо кунам, ҳамун канали хидмат ман дар ҳамин комментария закрепит кардагим. бародарои азиз, бидроен ҳамун канали мошинҳои ана мисол мара тамошо кунед. бародарои азиз, мегзарем ба панҷум эълони имрӯза. бо диққат гӯш кунед. мошини фурӯшии Toyota Belta соли баромадаш 2009, сӯзишвориш бензин, объём мотораш 1.3 литрай. коробкаш автоматай. бародарои азиз, мошин вагони будай, ҳуҷҷат надоштай, нав растамошкаш кардем мега. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархиш 70 000 сомонӣ. мошинчиҳои зурам бародарои азиз, не ки камрасход беҳад камрасходай. ана Toyota Belta солаш 2009, нархиш 70 000 сомон. бародарои азиз, мошин дар шаҳри Душанбе. номерои телефонаш WhatsApp дорад, занг зада мошини арзона бихаред. бародарои азизам, аз куҷое ки хона, замин, квартира шумода дар Корай, дар комментария бинависед. ман видеои дигари дар насиби иншоалло арзонтар мадароӣ кардан ё ки ман арзонтар ёфтам барои шуморо реклама мекунам. агар хона дар кор набоша, просто дар комментария бинависед ки Сауду Теҷи ба пеш. инамиқадр дастгирӣ кунед шерувинар. бародарои азиз, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Фархор, 5 сотиқ заминаи 3 дар хона кардагӣ. хонаҳо ремонт дора. бародарои азиз, соҳибхона гуфтагие ки 5 сотиқ заминаи, не ки ба хонаҳо агар ҳисобиш кунем 5.5 сотиқ замин мешава. суни азиз, хай ҳамаи чира дора. медрои зиндагӣ мекунед, ремонт доштай. нархиш 55 000 сомон мега. касе харидор бошен, занг зада маслиҳат кунед. бародарои азизам, ҳапашко, хоҳаро, додаро, мегзарем ба эълони навбатӣ. лайкора фаромӯш накарда бошед неки. дӯстони азиз, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, 4.5 сотиқ заминаи 3 дар хона кардагӣ. хонаҳо ремонт дора. бародарои азиз, соҳибхона гуфтагие ки ана хона тарафи 9 километрда сини Сешанбе бозор, баъди дарё, ана дачаҳо мега 3 дар хона дора. кухни ҳамомам доштай, 4.5 сотиқ заминаи беҳтарин ҷода қарор дошта, лави мисол обда. мактаб, магазин, духтурхона наздикай. хона якум кӯчадай мега, назди роҳда. бародарои азиз, нархша 250 000 сомон мега. касе харидор бошен, бо арзон мекуна. ана аку дӯстони азиз, мегзарем ба шашум эълони имрӯза. квартираҳои арзон дагзаштем. касе тамошо кардесай бигӯ ҳо ака тамошо кардесам, навора давом те. бародарои азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. як хонага квартира дар шашум этаж қарор дорад, 40 квадратни метрай. дом новостройка, квартира нав ремонт кардагиай. соҳиби квартира маълумот додагие ки ана срочна
ҳафтум тайёрай мега пеши магазини ваҳдада шкатурш кардагӣ стяжкаш кардагӣ монтажш кардагӣ тайёрай дар шашум этаж қарор дорад. Бардуи азиз, як хонагачи хеле гуфтам, нархиш 175 000 сомон гуфтагиай. арзон мешава намешава навистагӣ нест. 175 000 сомон нархиш. я чанд видеора комментариёша хондум. Бардуи азиз, беҳтарине ки раҳмат мегӯм барои дастгиритон, беҳад дастгирӣ хуб мекунен ва бисёри бардуро гуфтанд ки аз ноҳияи вахшам квартираи арзон бумон. Гап нест бардуи азиз, аз киҷое ки мисол ана шумо сухан мекунен комментарияда, ман ҳамуҷо арзонтар ёфта барои шуморо реклама мекунам, ё мисол ман дар арзон роӣ мекунам, ки мисол ман арзон дар ҳамин канал мемонам. Дар WhatsApp роӣ карда наметавонам, дар ҳамин канал мемонам. Да хулоса. Бардуи азиз, квартира десен қарор дорад дар ноҳияи вахш, духонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 50 квадратный метр, домои пешина квартирара нав ремонт кардагиай. Дом чанд этажаи гуфтагӣ нест. Соҳибхона гуфтагиай ки срочно фурӯхта мешавад. Нархиш 150 000 сомон. Бардуи азиз, занг зада маслиҳат кунед. бардуи азиз, мегзарем ба 10 элони имрӯза. хаста набошен. дӯстони азизи квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур. як хонага квартира дар 1 этаж қарор дорад, 26 квадратный метрай. домои пешина квартира ремонт доштай. соҳиби квартира маълумот додагиай ки ана 7 километр сари раҳай мега пеши магазини Фирӯз дар якум ошиёна қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. касе харидор бошед, марҳамат занг занед. бардуи азиз, номерои анами 2274 мондагиай. нархи хона бардуи азиз, яъне ки нархи квартира 230 000 сомон. касе харидор бошед, занг зада маслиҳат кунед. бардуи азизам, ибад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза, аз куҷое ки хонаҳои фурӯшӣ, аз куҷое ки мошинҳои фурӯшӣ, аз куҷое ки аппарати фурӯшӣ рӯй кардан, ҳаракат кардам барои шуморо нархи навоша гуфтам. фикр мекунем ки хая нархҳои зур буд. хая кишери нар, апашкоҳо, модаро, хоҳаро, додаро маъқул шид нашид барои дастгирӣ кардани канали бачаячкидор. ҳамуя доналае ки беплат дареғ надорен ва касе дар канали мо меҳмонем. бардуи азиз, канал да қавақтона намегира, канал да подписатсия кунен. вақте ки подписатсияра ҷиқиден, зангулачара дар бологӣ монен. вақте ман видеои нава дар канал модам, саразу шумо да уведомление ки сообщение мерава, медроен видеои нави мара якимин шида тамошо мекунед. дӯстони азиз, ва бардуи азиз, як чиз дигар да ёдам зад, касера мефора ки фақат мошинҳои фурӯшӣ тамошо кунам. бардуи азиз, ана агар имконият боша, я дастгирӣ кунен, бидроен канали DM имада подписатсия кунен. канали DM има бардуи азиз, дар ҳамин комментария ососта поён бирен. амуҷа DM канал ма дар мисол ана ссилкаша мондагиам, бидроен дар дар канал бардуи азиз, фақат мошинҳои арзон мепартом. фақат мошинҳои арзон. дар ана канали савдотиҷӣ бардуи азиз, ҳозирашда хонаву мошин мепартом, барое ки ӯ канала камтар просмотрш камтарай. агар просмотри ӯ канал мисол дастгирӣ кунен, ёрдам кунен, фақат мисол дар канали ҳами савдотиҷӣ хона мепартом, дар ӯ канал мошин мепартом. барои ҳам бардуи азиз, ҳамаш аз шумо зависид мекунад, яъне ки ҳамаш аз шумо вобаста мекунад. ва бардуи азиз, раҳмат мегӯм барои дастгиритон, раҳмат мегӯм барои лайкотон, раҳмат ки дар комментария фикрҳои беҳтаринтона менависен. зинда бошен. ягон гана гафи пасту буланд гуфта бошум, пешакӣ бахшиш мепурсам. дӯстони азиз, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. дар куҷое бошен, ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен ва чӣ орзуи ҳавасене ки дорем бардуи азиз, мисол ба орзуи ҳавасенектон бирасен. хаяк.